Гӯш кун, Музаффар, як духтарча шинос шудаги будам ку. Гӯш, ама навистам, суратта пато гуфтам. И шумо омада зевика досид даст. Гуфтам, ҳай, ҳеҷ гап не, як суратта пато ҳамто мебинам. Е, ман шумо зе айн духтаро мебдад. Не, хоҳед агар инстаграмба дароед, онҷо бинед да суратама. Қоил озранги духтарова. Сақан маршки мо намебиёд. Башка намебиёд лекин. Такси ҷезанаме. Давай. Ман чорни спискам даю. Е? Э, фақат ҳозир бен телефон мекунам бен. Ҳозир. Алло. Ассалому алейкум, шумо дурустми? Такси Максимми? Ҳам ту такси бисёр ба телефон кард, якта мошин заказ кунед. Ман чорни спискам даде. Алло. Зе шуд? Инҳоям мана чорни список пато. Туям қизиқ будиде. Автобус омад, рафтем. Мана хола, хола, зира, зира че мехӯред, қизиқине мезанед, гап намезанед. Қизиқине зира биё, зира ва зира ва. Набен чикам ту а бӯша бен, бӯша, бӯша бен, ам ту мана хур гуфтосаку, қизиқине зира ва зира ва зира ва зира ва че коро зӯр ми зира зира. Тиям охе куҷо рафтосид ако? Ако, ако, ако. Ако, инҷа би, инҷа би. Э, зири ва ё аҳамият натид, ва гурунҷи китайски зира гуфта фурӯхто сиёчакада. Инҷа бид ако, ако инҷа бид, илтимос. Уко ҷон, иққа вой мекади. Ҳамун зираи туянда будагиш инонаям ҳайде. Ако, эксклюзивни зирама, ако, ин хелак зира ягон ки ман нест, конкурентон нафаҳмад паста. Ту мегуфти дигаронда нестми? Якта последниш мондаги, ако, берам авто нормальный боин. 20 сомон, ако, 20 сомон. Лекин қизиқине ва зира. Ва зираи ман худам тавр мекунам, ако, агароче. Яъне ябу бубинчи. Тамом, давай. Ихе зираҳо медасони ин. Ҳаққони зӯр будааст. Якта мона. Ако, Дига неста то? Дига нест ихелак зираи охираш адоиши набини чо фалон кон чо. Ако, секин, шикаст нафаҳмад. Гап нест, ако, бо биди гап нест, рама. Бурафтми? Зирачои эксклюзивним гап нест. Амхи бовар кадан мегирад ё ҳамаш. Мана мана зираҳо бибир. Вай, вай, вай! Гап рафтост, ки ин шаҳранда кадом кифт калон пайдо шудааст? Гап рафтост, ки ин шаҳранда кадом кӯр пайдо шудааст? Гап рафтост, ки ин шаҳранда кадом худаш ба ганда уверенный бача пайдо шудааст? Укоҷон, ҳаминам задан шуд ме? Ҳаминам шуд. Гӯш кун, ҳаминам задан шуд ми? Ҳаминам задан шуд ми? Ҳаминам задан шуд ми? Ист, ист, там ту саволам ба ҷавоб диҳ. Ҳаминам задан шуд ми? А шуд, чӯва мезанед? Ҷенни бас ин бача. Этот город погряз во лжи и грязи. И этому городу давно нужен новый герой, который смог бы восстановить идеальное равновесие, идеальный баланс в реальности между силами добра и зла, тьмы и света, чистоты и грязи. Но реальность полна разочарований. Но новый герой должен справиться с этим. И покуда в этом городе есть люди, которые наводят грязь, этот герой будет бороться до последнего. И не отступит ни перед чем. Шуд, шуд, фаҳмидам, фаҳмидам. Чанд пул қазор маъмул мусир? 100 сомон, ако. Ҳамина гӯй намеолеси. Инҷа ким зиё гуфтишти ма. Ҳай, ако, то ихе нагӯ, ягон кас пулеше надоду. Шуд, мана ман додам ку. Раҳмат, ако, ҳамсоятон хонандами? А, ин хонашам. Гап нест, ако. Этот город погряз во лжи и грязи. И этому городу нужен новый герой. Зе? Ӯ, коҷон, хоната кишта мегирам, фаҳмдимӣ? Мошината кишта мегирам. Мошин, шим не, мошин. Некин ҷош биё. Шиматам кишта мегирам, бешим мегарди, шарманде. Ӯ, ҷои кората кишта мегирам, фаҳмдосимӣ? Намихе, биё. Давай. Ассалому алайкум. Кредитный эксперт Музаффар Заидов шуморо гӯш мекунад. Чанд пул ба шумо кредит мегифтагӣ? Ако, рости гап гӯем, ман ҳозир ҳамто ӯй кардам. Кредит ман ба ҳоли дар кор не. Ман тӯйпа мегифтагӣ будам, лекин ман ҳоли ёш, 35 сола. Ман ба кредит 30 000 бензини метимад, аксаш ако. Чун клиентом ҳамаша мехе мебуравад. Кени мана битон шашликову, битон шашликои нежный, шашликои қима кусковой, амихе нежный ки шумо қоил мешид, битон, амихе нежный ки ягонте. Қоил мешим, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, акаҷон, шумо назми, дурустми? Қоил мешид, ҳамуҷам ту гӯшама гирифтам. Э, шумо молодец, де, действительно қоил мешид. Кадом шид ако? Гап занид, гап занид. Ако, рости гап, дурусти чиқудагим неда. Ман ба шашлик мехӯрам, гуфта якка домдаги ман. Гӯш кунед, дутта гӯшт, дутта қима, дутта гӯсфанд, дутта аме ин нежный тин. Ин нежный. Нежный томонед, мен бодаринча дор. Тамом, тамом. Ҳам ту дурум барои 5 минут, 5 минут медарорем. Ако, давайте, давайте. Кене, битон мана шашлик чова. Кене мана шашлик бе, битон шашлик бе. Ако, а, бой, боти ҳаме, боти ҳаме, ако. Шумо шашликчо инсофатон нестми? Чокат ки, ако? Ина бинед, адуни шашлик мӯ брод мефаҳмам. Чӣ ми, ако? Хай майл, хом бошад мефаҳмам. Ако, чизе шуд, гап занид? Шумо одамои хе фиреб накунитон. Е, ако, мо фиреб кадосги мо не, чизе шуд, ако, гап занид. Наход адуни шашлик оҳан брод. Чӣ оҳан? Мана. Акоҷон, ин сих ку. Фарқаш не, оҳан наметиҳам пулаша, хай, давай. Ако, истид, чо кадоси шумо?